ҳақиқатан шайтон душмани моай. ӯ як нафар ба даст мегӯяд ҳар рӯз 1000 бор лаънат ба шайтон мекуфтаю, баъд хоб мекай. лаънат ба шайтон мекуфтаю, хоб мекай. як рӯз мегӯям такя деволда мегӯяд хобш буд. баъди 1000 бор лаънати ба шайтон гуфтан, баъд хобш буд. баъд мегӯяд як дам буд ки коми бедорш кард. гуфт бихез, гуфт ки девол бемадорчопай, ҳозир дар боло чапа мешавад. гуфт бародари азиз, шумо кин ин қадар ман меҳрубонед? гуфт ман иблисам, ман шайтонам. оқиб гуфт ту медонӣ ки ман ҳар рӯз 1000 бор лаънат бар ту мегӯям, баъд хоб мекунам. гуфт ман медонам, лекин ман дар як чиз ба ту душманам ки одам дар зери девол монад шаҳид мешавад. инами девол бемадор то тайда мемонӣ, дараҷаи шаҳидӣ мебарӣ. барои ман ҳамин чиза намехоҳам. ман нафрат дорам ки ту шаҳид бимбарӣ. бихез тай девол бара як ҷуда мақсад қатори бимбар. ҳо шайтона душманӣ шабинда мақсад. ё як саҳобара қиссаша меёранд, мегӯяд ки вақте мегӯяд дарҳоша мебастай, баъд хоб мекай, ки ҳеҷ кай хоб бедорам накунад. вақте мегӯяд тарахопраха шинид, мегӯяд гуфт ки гуфт дар иҷа гуфт мара намемеонӣ хоб кунӣ. мегӯяд садо омад ки ман иблисам. гуфт чӣ мехоҳӣ? гуфт охи вақти пешин ҷамоат шуде, намери ҷамоатам хонӣ. охи гуфт ту иблис бошӣ, ту душмани ҷамоати, ту душмани масҷиди. гуфт дуруст мегӯӣ, лекин ҳозир гуфт ту ҳамин қадар ихлосат баландияй ки ту ҳозир хоб дазадестай. ҳозир ту агар ҳақиқатан шайтон душмани моай. ӯ як нафар ба даст мегӯяд ҳар рӯз 1000 бор лаънат ба шайтон мекуфтаю, баъд хоб мекай. лаънат ба шайтон мекуфтаю, хоб мекай. як рӯз мегӯям такя деволда мегӯяд хобш буд. баъди 1000 бор лаънати ба шайтон гуфтан, баъд хобш буд. баъд мегӯяд як дам буд ки коми бедорш кард. гуфт бихез, гуфт ки девол бемадорчопай, ҳозир дар боло чапа мешавад. гуфт бародари азиз, шумо кин ин қадар ман меҳрубонед? гуфт ман иблисам, ман шайтонам. оқиб гуфт ту медонӣ ки ман ҳар рӯз 1000 бор лаънат бар ту мегӯям, баъд хоб мекунам. гуфт ман медонам, лекин ман дар як чиз ба ту душманам ки одам дар зери девол монад шаҳид мешавад. инами девол бемадор то тайда мемонӣ, дараҷаи шаҳидӣ мебарӣ. барои ман ҳамин чиза намехоҳам. ман нафрат дорам ки ту шаҳид бимбарӣ. бихез тай девол бара як ҷуда мақсад қатори бимбар. ҳо шайтона душманӣ шабинда мақсад. ё як саҳобара қиссаша меёранд, мегӯяд ки вақте мегӯяд дарҳоша мебастай, баъд хоб мекай, ки ҳеҷ кай хоб бедорам накунад. вақте мегӯяд тарахопраха шинид, мегӯяд гуфт ки гуфт дар иҷа гуфт мара намемеонӣ хоб кунӣ. мегӯяд садо омад ки ман иблисам. гуфт чӣ мехоҳӣ? гуфт охи вақти пешин ҷамоат шуде, намери ҷамоатам хонӣ. охи гуфт ту иблис бошӣ, ту душмани ҷамоати, ту душмани масҷиди. гуфт дуруст мегӯӣ, лекин ҳозир гуфт ту ҳамин қадар ихлосат баландияй ки ту ҳозир хоб дазадестай. ҳозир ту агар